дар вилояти Суғд озмун барои довталабон ба Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда шуд. Дар он 100 нафар хизматчиёни давлатӣ ҳамчун довталаб аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуданд. Таҳсил дар ин академия ҳамчун магистр 1 сол идома мекунад ва он пурра ройгон аст. як имконияти саҳеҳ намудани донишу малакаи худ доир ба идоракунии давлатӣ. тамоми ҳаракати ҷомеа ҳам дар иқтисод, ҳам дар иҷтимоиёт, ҳам дар сиёсат бе идоракунӣ пеш наверавад. ба мо шумо намуна ин системаи ё мактаби идоракунии пешрои маъзум миллат. На танҳо барои мо шумо, балки барои бисёр дигар давлатҳои ҷаҳон имрӯз омӯзиши мактаби идоракунии давлатии Эмомалӣ Раҳмонро бароҳ мекунад. худ тақозо кунед. Системи идоракунии давлатӣ, системи идоракунии дар маҳал, системи идоракунӣ дар ягон ширкат, корхона, дар ягон система бе ноил шудан ба механизму методикаҳои идоракунӣ ё ки менеҷмент мегӯянд идоракунӣ пеш бурда намешавад. аз 100 нафар довталабон танҳо 25 нафар имконият пайдо мекунанд ки ба академия ҳамчун магистр дохил шаванду донишҳои сиёсиву иқтисодӣ ва таҷрибаи худро ҳамчун хизматчии давлат бой гардонанд. Бояд гуфт ки таҳсил давоми 1 сол ҷараён мегирад ва магистр бо хобгоҳ ва стипендия таъмин мешавад. ва мо дида истодем ки вақте ки дар оғози саршавӣ ҳамчун магистрант қабул шудани шумо довталабон имтиҳон мегузарем, мо баъди 1 сол аллакай мо натиҷаи хуб мебинем ва ин албатта натиҷа заҳмати асосии устодони бо нуфузи Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. онҳо бевосита хизматчиёни давлатиро барои мо тайёр карда, ҳамчун кадри болоёқа тайёр карда пешниҳод мекунанд ва он кадрҳое ки дар ҳамун академияи бо нуфуз тайёр карда мешаванд, бахусус хизматчиёни давлатӣ баъди 1 соли хатми магистратура онҳо аллакай мо мушоҳида карда истодем ки ба болоравии мансабӣ мушарраф мекарданд. ин ҳам аз натиҷаи ҳамун хатми 1 солаи магистратура аст. ҳадафи асосии таҳсил дар Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ин баландбардоштани дониши хизматчиёни давлатӣ ва инчунин тайёр намудани кадрҳои баландихтисос дар сатҳи ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ мебошад. Абдухалил Ғафурзода, ректори ин академия, мегӯяд сафи довталабон то рафт бештар гардидааст ки ин аз завқи баланди гурӯҳи кормандони мақомот дарак медиҳад. тӯли 1 соле ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе шумо ба таҳсил фарохонда мешавед, 1800 сомонӣ стипендияи шумо аст ки бевосита аз ҳисоби фонди ҳанзайде муқаррар шудааст. инчунин ба маблағи 550 сомонӣ барои хобгоҳи шумо онҳо пурра пардохт мекунанд ва дар доираи барномаи таълимие ки тибқи стандарти ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай мураттаб гаштааст, шумо аз курси 1 солаи магистратура мегузаред ки ин дар маҷмӯъ 2 соларо дар бар мегирад. яъне агар магистрантони 2 солаи муқаррарӣ 1 рӯз дарс хонанд, 1 рӯз истироҳат, шумо аз сабаби оне ки ҳамарӯза ба дарс фарохонда мешавед, барномаи 2 соларо дар 1 сол ҷамъбаст мекунед. гуфта мешавад ки давоми 1 соли таҳсил стипендия барои магистрантон 1800 сомонӣ ва 550 сомонии дигар барои хобгоҳ ҷудо карда мешавад. умуман барои онҳо ки дар Академияи идоракунии давлатӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд пурра ройгон аст. ҳадаф баландбардоштани дониши магистрантон аст. ва ҳоло санҷиши тестӣ ки буд гузаштем ва дар марҳилаи навбатӣ дигар санҷишҳо аст ва аз он ҳам омода ҳастем. умед дорем ки аз ҳамааш хуб мегузорем ва ба донишгоҳ дохил шуда хонишро давом дода ба ҷои кори худ бармегардем ва хизмати худро дар сатҳи олӣ идома хоҳем дод.
академияи идоракунӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон 5000 магистрант дорад. ҳадафи асосӣ аз таҳсил намудан ин омода кардани кадрҳои роҳбарӣ кунанда ба ҳисоб меравад. гузориши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.